зане ки фарзандонашро бухӣ карда буд ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. додситонияи вилояти хатлон парвандаи ҷиноӣ алайҳи занеро ки санаи 9 сентябри соли равон 4 фарзандашро буғӣ карда буд ба додгоҳи вилоят фиристод. назокатхон тоирова барвақт барои ташхиси равонӣ ба клиникаи ҷумҳуриявии рӯҳии минтақаи рӯдакӣ фиристода шуд. ба гуфтаи коршиносон ӯ аз нигоҳи равонӣ солим аст. пас аз ин вай ба боздоштгоҳи муваққатӣ интиқол дода шуд. парванда алайҳи тоирова тибқи моддаи 104 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон куштор баррасӣ мешавад, гуфт ба Азия Плюс як манбаъ аз прокуратура. ёдовар мешавем ки назокатхон тоирова сокини 30-солаи ноҳияи Кушанеенский санаи 9 сентябри соли ҷорӣ 4 фарзандашро буғӣ карда сипас ба шӯъбаи корҳои дохилӣ омада дар бораи ҷиноят хабар додааст. фоҷиа дар ҷамоати Орион рух додааст. писарон 9, 8, 6 ва тифли 1 сола буда зан даступойҳояшонро баста сипас ба онҳо халтаҳои полиэтиленӣ гузоштааст. ёдрас мешавем ки мавод аз Азия Плюс дастрас гардидааст.